телефони шумо дарёфт карда мешавад. баъди 1 моҳ агар ки рассамушкашон накунанд, ту дар як кинои тоҷикӣ бозӣ мекунӣ, ту ҳастӣ. туғрияи каме барвақттар буд. вобаста ба ана ҳамун нархи телефон рассамушкаша муқаррар мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. тамошобинони азизу гироми қадр, оиди рассамушка кардани телефонҳои мобилӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бисёри баъд савол пешниҳод кардем ва ман хостам ки дар ҳамин мавзӯъ як видеои алоҳида кунам, ҳамаша фаҳмонам. айни ҳол нафарҳое ки маро тамошо кардесен, фаромӯш накунед ки дар канали ма конкурс рафтесай. нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад. аллакай ним зиёди билетҳоро мо фурӯхтем. ин ҳамин нафарҳое ки ҳозир маро тамошо кардесен, бародарои азизу гироми қадр, як донаи донаи билет бихарен, билетҳои мо мумкин тамом шавад. ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммадҷон мебурояд. сумтона мепартоен ва дар ҳамин номер бо WhatsApp ҳастай. дар WhatsAppаш чектона роӣ мекунед. ҳаракат кунед бародарои азиз, касое ки тамошо кардесен, бахтона бисанҷен, яктаи дутаи билет бихарен. хоб, мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. чихеле ки шумо ҳама рӯза дар ҳамин мавзӯъ савол пешниҳод кардесен. айни ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон нафарҳое ки телефонҳои нав мехаранд ё нафарҳое ки телефонҳои нав ворид мекунанд, бояд рассамушка карда шавад. яъне чӣ хел рассамушка мекунанд? вақте ки шумо мисол iPhone дорен, нархи рассамушкаш дигар намуд мебошад ва вақте ки телефони мобилии Samsung дорен, нархи навош дигар намуд мебошад. вобаста аз модели телефон ва аз соли телефон нархаш муқаррар мешавад бародарои азиз, ва дар ҳолате ки шумо телефони нава аз дигар ҷо ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мекунед, ба шумо 1 моҳ муҳлат дода мешавад ки телефона бояд ҳатман ба қайд бигиред. ё ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд мағозаҳое ки телефон мефурӯшанд, шумо мерен телефон харидорӣ мекунед, то 1 моҳа муҳлат доред. агар дар 1 моҳ телефони худтона дар қайд намонед, ана ҳамун симкартаҳо хомӯш карда мешаванд ва симкарта истифода бурда наметонед. хоб, боз як бори дигар мефаҳмонам, азиҷа мехонам, бо диққат гӯш кунед бародарои азиз. дар ҷумҳурии Тоҷикистон вориднамоии рамзҳои имейл ба системаи давлатии муайянсозии воситаҳои мобилӣ алоқаи барқӣ идома дорад. рамзҳои имейл ҳамаи дастгоҳҳои мобилӣ, яъне ки телефон, планшет, дастгоҳҳои сайёр ки слоти симкорт доранд, бояд ба системаи давлатӣ ворид карда шаванд. яъне ҳар як телефон, ҳар як планшете ки ҷои симкартамонӣ дошта бошад, ана ҳамин чизҳо бояд ба қайд монда шаванд, яъне ки рассамушка карда шаванд. афзалиятҳои системаи давлатии муайянсозӣ барои чӣ мебошад? ҳозир сабабоша мефаҳмонем. барои пешгирии воридоти ғайриқонунии дастгоҳҳои мобилӣ, ташкили маҳзани миллии рамзҳои имейл воситаҳои мобилӣ алоқаи барқӣ ва таъмини ҳифзи ҳуқуқу соҳибмулкон тавассути қатъ намудани дастгоҳҳои мобилии гумшуда ё дуздидашуда. яъне ки хубиёш ҳамин мебошад. яке аз плюсош ҳамине ки вақте шумо телефонтона гум мекунед, телефони шумо дарёфт карда мешавад, агар ки дар қайд монда бошед. ва боз яке аз роҳҳои дигар, яке аз плюсҳои дигараш ҳамин мебошад ки бо роҳи ғайриқонунӣ дигар ҳеҷ кас телефон ворид карда наметавонад. мисол мегирем, агар 100 телефон воридам кунанд ё 1000 телефонам ворид кунанд, баъди 1 моҳ агар ки рассамушкашон накунанд, вайҳо кор намекунанд. ва гуфта мешавад ки қарор дар бораи тартиби ба қайдгирии воситаҳои мобилӣ, алоқаи барқӣ ва муайян намудани вазифаҳои системаи давлатии муайянсозӣ воситаҳои мобилӣ алоқаи барқӣ мутобиқи моддаи 6 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи алоқаи барқӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. яъне ки дар аввале ки ин қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул шудагӣ буд, ба қайдгирӣ ройгон буд ва ҳамун муҳлат ки ба охир расид, айни ҳол ба қайдгирӣ бо тариқи маблағ шудагӣ. дар инҷа як саволи дигар ба миён меояд ки дар куҷо бояд рассамушка кунанд ва дар куҷо бояд ба қайд бигиранд. дар тамоми таргови центрҳои шаҳри Душанбе ин гуна ҷойҳо вуҷуд доранд ки телефонҳои нава мисол ба қайд мегиранд. ё махсус ҷои аз ҳама осон ҳамин мебошад ки вақте шумо телефони нав ворид мекунед, дар ҳамун аэропорт метавонед ки ба қайдаш бигиред. хоб, бародарони азизу гироми қадр, ин мавзӯи муҳима хостум ба маълумоти шумо барасонам ва боварӣ дорам ки хуб фаҳмидед. акнун комментарияҳои шуморо мехонам, ба саволотон ҷавоб мегардонам. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин
чунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан ва ногуфта намонад ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависонда ассалому алайкум бародар, ҳами Россияда зиндагӣ дорум. ҳаст ягон бародаре ки вӣ замона бинаҳӯй боша ё ин ки маҳкам. мо и услугара доштем, вале мутаассифона ҳами услуга кор накардесай ва ҳеҷ каса сабед дода наметавонад. як каси дигар нависондаи патент 3 сола шидаи ростсай. дар чӣ мавзӯъ 3 сола шидаи гуфта дар назар дорӣ? агар дар назар дошта бошӣ ки як бора чихеле ки 1 сола муҳла дошт 3 сола шидага, не ҳозирашда ягон қарор нест. як каси дигар нависондаи ассалому алайкум бародар Сорбон, ту дар як кинои тоҷикӣ бозӣ мекунӣ, ту ҳастӣ. туғрияи каме барвақтар буд. бале тақрибан 4 ё 5 сол пеш буд ба фикрам дар як тоҷик филм дар нақши ҳуқуқшинос бозӣ кардагӣ. як каси дигар нависондаи ассалому алайкум акаи Сорбон, вӣ аз дима 90 рӯза маҳкам шидай. ман то кая метавонам аз инҷа биромадан. агар аз Федератсияи Русия дар назар дошта бошӣ 10-15 шабонарӯз ту муҳлат дорӣ ки берун буброӣ баъди қарори суд биромадан. як каси дигар нависондаи ассалому алайкум ака, баъди 3 ноябр аблава ғам намета. ака ҷавобша бугӯ илтимос. дар мавзӯи ба итмом расидани даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ як рӯзада видео мекунем ва ҳамаша мефаҳмонем. интизор бошед. як каси дигар нависондаи телефонҳое ки пеш харида шуданд, онҳоро ҳам дар Тоҷикистон рассамошка мекунанд ё ин ки не? телефонҳое ки пеш харидагӣ буден истифода мекарден, не, ба ӯ касо тааллуқ надорад. як каси дигар нависондаи бозитон кай сар мешавад? бозии мо вобаста аз дастгирии шумо бародарои азиз. шумо дастгирӣ гирем билетҳоро тезтар бихарем, мо тезтар бозира мемонем. як каси дигар нависондаи телефон 16 000 роӣ кардам, рассамошкаш 395 сомон шид. 16 000 рубл шаха ҳисоб кунед чанд қадаре ки мешавад, вобаста ба ана ҳамун нархи телефон рассамошкаша муқаррар мекунанд. ман ба чӣ хотир айфона ба мисол меёрам? ба хотире ки бисёри нафарҳо айни ҳол ҳамин последни модели айфона харидорӣ мекунанд. аз ҳама қимат рассамошка ҳозир ҳамин айфон 15. як каси дигар нависондаи салом бародар, бачаи 15 солара бедовернес равон карда мешавад аз Москва ба Душанбе. не несовершенный бошад, бедовернес мумкин нест. бародарони азизу гироми қадр, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.